Салом алейкум, дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайр, шодӣ бошад. Хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Дӯстони азиз, влоги имрӯзаро сар мекунем. Айнами материало барои марака гирифтам. Бозори Корвон рафтам, баъд бидай ҳами рулони материал 270 сими ҳашт либос мебиромадай. Бо бидай материалое, ки мақсад 3 метра тайёр кардагӣ, ҳамун нархи ҳамун рулон. Баъд ман ҳарранга гирифтам, ҳашт либосша. Общий ҳами материал гирифтам, 1000 сумдам хе материал гирифтам. Ҳамаша ранга ранга хона овардем, инам хеле упаковка кардем. Инам хе хай, тамошобинон, ма якум бор марака кардаистам, маракаи калон. И ҳамаш нигин задагиай. Хел ҳамаша як хел нагирифтем да, ҳамаша ранга ранга. Иёш нархош камтар арзонтарай. Ҳозир бо дигар нархоша нишон метиҳам. Дигар материалое, ки нархош камтар қиматай, ӯро нишон метиҳам шумода. Тамошобинон, беҳад кору бормон бисёрай. Бо айни ҳол дар қишлоқ ки зиндагӣ мекунем, кори қишлоқа ҳаматон медонен: айни алафзанӣ, айни бигем анами корубори, бигем огород қишлоқе бисёриҳо медонанд. Касоне ки қишлоқда зиндагӣ мекунанд, дигар вақт нест дигар влогкунӣ, видеокунӣ. Баъдан анаи материалое, ки бо нархошон камтарак қиматтарай, ӯ материалҳо як пакети дига буд. Ана ёш бо як пакети дига хел материалҳои нағз ё бо камтарак ғафзтар. Анаи шанелдор чанд цвет дошта, сурхшам, инами хел цветшам. Анаиам нигин задагиай, хушрӯай цветаш. Ана уш ихе буд, бо инаиш ишам хушрӯ, инаи тиграм. Бигем, ҳамашам хе выбор карда гирифтем да, рулон нагирифтем, ҳамаша отдельно отдельно хе нархи рулон гирифтем. Аи дута гирифтем, айнаи цвет. Анамихе хай, тамошобинон, Биби Ҳанифа беҳад ганда шидаги, мара ғам метия, айни монтаж карданда намемона. Ҳа, хай, намихе, тамошобинон, вақте ки мо марака кардем, маракаи бениҳоят калон, маракамон нағз гузашт. Бигем ки хай, майдачайдаи камтар маракада гирифтагим ҳастай, не ки рӯи дастархона вообще нестай. Намедонам, одами маракадорам хе будае, ки на телефон да ёдиш мерасад дигар рӯзи марака, на як чизи дигар. Телефонҳо партофтагӣ даводави марака. Тамошобинон, имрӯз як рӯзи дигаҳай. Мо духтари калоним ҳами шави роз войдод кардаи, дандонам гуфта духтур рафтестем. Биби Ҳанифарам тайёр кардем. Инамҷа нағма карда омадестем мо пешпеш, як қафо. Як ҷо ки раҳа кишид, бояд ира ҳуча кунӣ. Ҳучум кунем гуфта, инҷа қаҳр карда истодагиай, рост раҳ намегарда. Биненда, ҳозир як рӯзи дига боша, медава, мебурӯяд. Ҳами якду вақт пеш, пеши ай ид буд, иди Рамазон, вай дар хонаҳои район будем, қолиншӯида. Кӯдак мехай биромад, пишти дарвозада қум рехтагӣ бозӣ мекарда. Ҳар ғоте мебиромад, и дафъ биромадай, рост раҳи калон биромадай, пеши заправка. Ай раҳ мегзарум гуфтай, раҳи мошин раҳа ки як вай шофёр ман мекуна, як зана гузаштаеста, ӯра ҷанг мекуна, ки кӯдак та намегирӣ. Ана ҳозир қариб мошин мезад ча. Баъд ӯ зана мега: «Кӯдаки ман нестай охе». Баъд ҳамихе мебуром, ист медавом, ист медавом, 5 минут гузаштай, не ки ҳанми давида давида рафтай. Вақте кӯдак худаш тоқа мебуроя, кӯча мебуромада, чақон мешуда. Вақте кати очай ё ки кати як вай дигаша, апаша ё акашай, ҳучум кунем гуфтаам, хе баҳона мекунад. Вақте худаш тоқа мебуромада, кӯдак беҳад чақон медавидай. Хе аҳамият метем шуда хеле. Вақте ки ай дарвоза биромад, остак нигоҳ мекунам, хе давида давида рафтестай. Инам хеле хай вай омадем, поликлиник омадем. Ами гиргирди ами гуло то хурдестай, ки гул бичинем гуфта. Иҷа охрана мондагӣ, начинен гулора, тамошо кунен, сурат гирену начинен гуфтестай. Кӯдак боша, ами то хурдестай, гул бичинем гуфта. Тамошобинон, рӯзи ами панҷшанбе, ҷумъа буд, мо Барои марака рафта ову ҳам хеле чизомона гирифтем, чи дар кори вайрона мешидагира. Баъд рӯзи шанбе гуфтем помидор, бодрингу мевагиёмона рӯзи шанбе мегирем. Рӯзи шанбе дигар хатм доштем. Хелем хел майда чайда харидем, бигем хай маракамон ба хубӣ гузашт. Бисёр хай як сол шидагӣ буд ай Москва омадан ма хештаборо, холаву тағоём ягонташ омадагӣ набуданд. Баъд вай гап задам, ҳамаш омадан хештаборои раҳдурӣ, бигем маракамон бегаҳам хушрӯ гузашт. Бегаи шанбе бо пагаҳ то рӯзи бозор то бегара хонам пури одам буд. Хай марака ба тинҷӣ ба хубӣ гузашт тамошобинон. Хай намехай камтар қанду ана донагиёма ҳамаша гирифта будем. Одами аҳмаракаи калон накардагӣ бигем исм медаҳом, ус медаҳом. Хай як бало карда марака, маракаҳои тоҷикиам аёдмон биромадагӣ буд. Хай маракамона ба хубӣ хай ки апамшон омадагӣ буданд, бигем хай ҳамсояҳо буданд, ҳама бигем дасти ба даст карда ёрдам карданд. Тамошобинон, шавҳарам як ду рӯз пеш Москва рафтанд. Пешаи рафтанашон чӣ рафта буданд, Адир камтаре мехай съёмка кардагианд молора. Бигем ки баъд дар канал мондам бисёр хай бинен манзараҳои зебо мола, бинен чӣ хел вай хӯрда гаштагӣ, беҳад бигем ҳаваси одам мекунад ира бинен. Мисол молои худмонам бача кардагӣ буд, вообще ягонташа дидагӣ набудам. Обши хай камтарак съёмка карда, иҷа моли мо ҳамаш неста бигем. Ва ана дигар бигем рӯзоям гаштаги авқотои вазбин намефорад, мефорад ки ам хай ман худамам хелем да бисёр ами авқотои алафӣ бихӯрам мегум, асобина шила. Камтарак иҷа салат кардам бо бигем чолови хунукак, намехай сер зелено, сер вай помидор, бодринг ҳамаша ҳозир насиб кардагӣ боша сари дастархон мебарем. Дӯстони азиз, баъди маракаҳо бигем анами рудаву шикама ҳамаша бигем тоза кардем. Бисёриҳо хай намегиранд рудаву шикамаша, не ки дар ҷои мо мегиранд. Бирён кардистем, баъди як сардшондан бирён кардистем. Дар иҷа боша чӣ хеле ки гуфтумтона тамошобинон, айни кору бор, айни алафзанӣ, инами хел алафа задестиян, мо дарза кардистем, бастестем ами алафора. Бигем ки худмонда ду мошин алаф задем, мерафтем дарзора кашида, инами бехошона ҳамаш пистаҳай. Тамошобинон, то видеои оянда Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Хайр.